салом, як хабар. деҳаи дарёбоди ноҳияи рӯдакие ки 5 рӯзи пеш дар он ҷо ҷасади як модар бо 3 фарзандашро дарёфт карданд, ҳоло хомӯш ва холӣ аст. дароти резаҳо маҳкам баста шуда, сокинон бо тарс дар бораи ҳодисаи даҳшатноке суҳбат мекунанд ки бори аввал дар деҳаашон рух додааст. шаби 5 ба 6 сентябр дар оилаи Ҳалим Иброҳимов ҳодисаи куштор сар зад. шаҳло Назароваи 44 сола бо 3 фарзандаш, аз ҷумла Ҳамида хонандаи синфи 8, Ҳабиба хонандаи синфи 10 ва Шараф хонандаи синфи 6ро кушта дарёфтанд. ҷасадҳоро 3 рӯзи баъд, рӯзи 8 сентябр, як ҳамсоя дарёфт кард ва онҳоро баъдан мақомот бо худ бурд. як зани ҳамсоя ки нахост номаш зикр шавад, ба Азия Плюс хабар дод ки ин оила бо ҳамсояҳо муносибати хуб доштанд, бой набуданд ва хоксорона зиндагӣ мекарданд. сокинони деҳа мегӯянд, ин ҳодиса сокинони деҳаро ваҳшатзада кардааст ва ҳоло кӯдакон шабона метарсанд ки худ танҳо ба ҳоҷатхона ва ё обхӯрӣ бароянд. дар хонае ки ҷасадҳоро пайдо карданд, ҳоло танҳо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ қарор доранд. марди хонадон ба деҳаи Мискинободӣ ноҳияи Файзобод рафтааст. ҷасадҳоро як рӯзи пеш дар ҳамин ноҳия дафн карданд. ин дар ҳолест ки то ҳол дар робита ба қазия касе боздошт нагардидааст ва мақомоти ин ҳодисаро расман шарҳ намедиҳад. Азед Мобайл миллионро гир. бурди асосӣ 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 30,000 сомонӣ бурд карда мешавад. ҳамагӣ бо нархи 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчи бӯзи бурднок шав. Зед Мобайл аз ту ба миллион як қадам роҳ аст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.